Имрӯз 19 июн аст ва шумо дар пахши мустақим барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Дар 15 дақиқаи дигар атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат мекунем. Ташкили парвозҳои чартерӣ. Тоҷикистон шаҳрвандони дармондаашро дар шаҳрҳои Русия баъди 25 июн бо парвозҳои махсус ба ватан интиқол хоҳад дод. Сабаби худкушӣ камбағалӣ буд ё ноадолатӣ ва ё чӣ гуна сокини 47-солаи ноҳияи Рӯдакӣ мушкилоташро ба хок бурд. Камтар ёрдам мекунад. На худак ай маҷбурӣ ҳам заҳри ва доруе ки амра ай маҷбурӣ мехӯрад, ҳеҷ вақт ай мастишон намехӯрад ками одам. Ва пандемияи коронавируси нав қисме аз сокинони деҳаи Ғелоти поёни ноҳияи Восеро аз оби ошомиданӣ маҳрум кардааст. Мақомоти Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки аз ҳафтаи оянда шаҳрвандонашро бо навбат аз Русия ба ватан интиқол бидиҳад. Барои овардани муҳоҷирон парвозҳои махсус роҳандозӣ мешавад. Дар ин бора имрӯз Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дод. Дар пайи густариши бемории коронавируси нав садҳо шаҳрванди Тоҷикистон, бахусус муҳоҷирон, дар Русия дармонданд. Онҳое ки баргаштанашон ба ватан зарур аст, бояд дархост ва маълумот дар бораи худро тариқи поштаи электронии махсус бифиристанд. Сафири Тоҷикистон дар Русия гуфт, билетҳо танҳо дар нуқтаҳое фурӯхта мешаванд, ки мақомот муайян мекунанд. Муллораҷаб Юсуфӣ тафсилот медиҳад. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон рӯзи 19 июн хабар дод, ки шаҳрвандони кишвар бо парвозҳои чартерии ширкатҳои Тоҷик Эйр ва Сомон Эйр аз Русия ба ватан оварда мешаванд. Ба қавли манбаъ, дар навбати аввал табақаҳои осебпазири шаҳрвандон, аз ҷумла беморон, донишҷӯён, занон бо кӯдакони хурдсол ва шахсоне ки бинобар сафари хизматӣ дар Русия дармондаанд, ба Тоҷикистон интиқол меёбанд. Парвозҳо ба қавли мақомот аз шаҳрҳои Москав, Санкт Петербург, Қазон, Новосибирск ва Екатеринбург ба Тоҷикистон сурат мегиранд. Муҳоҷирон барои номнавис шудан дар парвозҳои чартерӣ ва баъдан харидории чипта бояд ба сафорати Тоҷикистон дар Москав ва 4 консулгарии кишвар дар Русия муроҷиат кунанд. Ва билетҳо ё ин ки чиптаҳо баъде ки мо рӯйхатҳоро тартиб медиҳем, як рӯз пеш аз парвоз мо муайян мекунем, аз кадом фурудгоҳ рафта чиптаҳоро харидорӣ кунанд. Ин ҳам яъне ки мо муайян мекунем рӯзи парвоза, мо муайян мекунем ҷои хариди масалан билетҳо танҳо аз рӯи рӯйхат дар ин ё он фурудгоҳ вақте ки мо эълон мекунем, аз ҳамон ҷо иҷозат ва мо ина эълон мекунем. Барои ҳамин ягон каса, ягон шахси ашхос хусусӣ ҳуқуқи фурӯхтани чиптаҳоро надорад. Як нуктаи дигар, мақомот аз шаҳрвандони Тоҷикистон дархост карданд, ки муроҷиатҳои худро ба суроғаи чартер раша санҷобак мфа нуқта тж бо дарҷи маълумоти тамос ва ҳуҷҷатҳои зарурӣ фиристанд. Тоҷикистон бо сабаби паҳншавии пандемияи коронавирус аз нимаи дуввуми моҳи март ҳама парвозҳои байналмилалиро қатъ карда буд. Бо ин сабаб садҳо шаҳрванди Тоҷикистон дар кишварҳои хориҷӣ, аз ҷумла дар Русия, дармонда буданд ва ҳукумат қисме аз онҳоро бо парвозҳои чартерӣ ба кишвар оварда буд. Аммо қисми бештари муҳоҷирон дар Русия дармонда буданд ва мегуфтанд, ки ҳукумат дар шароити вазнин онҳоро ба ҳоли худ гузоштааст. Ҳарчанд бархе интиқодҳо ҳам буданд, ки муҳоҷирон беҳтар аст то беҳтар шудани вазъияти вобаста ба ковид-19 дар Русия бимонанд. Бо ин ҳама ҳанӯз маълум нест, ки парвозҳои доимӣ аз Тоҷикистон ба Русия ва ё баръакс кай оғоз мегарданд. Мақомот гуфтанд, баъд аз моҳи июн ин масъаларо баррасӣ хоҳанд кард. Як сокини ноҳияи Рӯдакӣ 2 рӯзу пеш бо нишони эътироз ба мушкилиҳои зиндагиаш дар назди бинои ҳукумати ин ноҳия сирко нӯшида худкушӣ кардааст. Пайвандон мегӯянд, ӯ аз шароити сахт ва ноилоҷӣ ба ҷонаш қасд кард. Дар ҳукумати ноҳия гуфтанд, ин мард аслан барои кӯмакхоҳӣ ба наздашон наомада буд. Мақомоти милиса ба таҳқиқи ҳодиса пардохтанд. Ҷомеашиносон аз чунин шеваи эътироз дар кишвар бонки изтироб мезананд. Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло ба ҷои ҳодиса рафтанд, то ба ин қазия равшанӣ андозанд. Як сокини 47-солаи деҳаи Тубеки ҷамоати Лоҳури ноҳияи Рӯдакӣ 2 рӯзи пеш дар назди бинои ҳукумат бо қасди худкушӣ сирко нӯшида фавтидааст. Хонаводаи ин мард мегӯянд, ки ӯ ба хотири расидагӣ нашудан ба вазъи зиндагии камбизоатонааш ва ҳамчунин ба қазияи писари ноболиғаш, ки гуфта мешавад барои дуздӣ ба 5 соли зиндон маҳкум шудааст, ба ин кор даст зад. Хонаводаи ин мард мегӯянд, чанд мушкили рӯзгор, ки пайҳам дар зиндагӣ бо ӯ рух дод, ба вазъи рӯҳии Абдуғаффор Аскаров бетаъсир намонд ва ӯ қасди ҷони худ кард. Метонистам камтар ёрдам мекардам. На худак маҷбурӣ ҳамн заҳри доруе ки ҳамро ай маҷбурӣ мехӯрад, ҳеҷ вақт ай мастишон намехӯрад ками одамо. Ба гуфтаи наздиконаш, Абдуғаффор як соли пеш баъд аз он ки кораш дар Русия омад накарду бемор шуд, ба Тоҷикистон баргашт ва ҷое кор намекард. Аммо муроҷиатҳои ба такрораш ба мақомоти маҳаллӣ барои гирифтани кӯмакпулӣ ва ҳамин тавр, ба гуфтаи пайвандон, ноодилона будани ҳукми додгоҳ дар нисбати писари ноболиғаш ӯро дар ҳолати сахти афсурдагӣ қарор дод. Фақат мардакам касал буд, бисёр больница кормон. Кормон фақат больница қатӣ. Мода барои ҳама чиза ёрдам дар кор ҳамин заватӣ. Як сол вай додам, дуюм карата продлить кардани рафтам, ки ман уже рад шудам. Ай компютер рафтам, пурсидам, ки мара рад кардагиям. Ба хотири ҳамин доштани баъзе таҷҳизоту? Мумкин набуд ай қишлоқба. Ҳамсараш гуфт, лаҳзаҳои охирини ҳаёти шавҳараш бо ӯ буд. Ма пурсидам, барои чӣ кардӣ ихали, барои намекардӣ ҳамин корта? Не, бачам ёрдам мешава, меброя ина ҳозир ёрдам мекунанд. Ин зан гуфт, ба шавҳараш 20 сомони пули аз дӯзандагӣ ба даст овардаашро дод, то роҳкиро кунад. Аммо баъди марги шавҳараш фаҳмид, ки ӯ бо он пул фақат аз як тараф роҳкиро кардаву аз мағозаи сирко харидааст. Дар ҳукумати ноҳия гуфтанд, ки ин мард гирифтори бемории рӯҳӣ буд ва як соли охир ба онҳо барои кӯмак муроҷиат накардааст. Зан мегӯянд, ки ин касали девона буд, ин касали девона набуд. Мақомоти милиса ҳодисаро таҳқиқ мекунанд. Дар як моҳи ахир ин дуввумин ҳодисаи даст ба худкушӣ задани сокинон дар назди биноҳои мақомоти маҳаллӣ аст. Ҳафтаи пеш марде, ки худро дар назди бинои раёсати молияи шаҳри Кӯлоб оташ зад, дар бемористон даргузашт. Дар Тоҷикистон чунин навъи эътироз то кунун ба ин шева хеле кам расонаӣ шуда буд. Раҳбари бахши аврупоии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ мегӯяд, буҳрони коронавирус дар ҷаҳон ҳанӯз паси сар нашудааст. Ҳанс Клюге 8 июн дар нишасти хабарии онлайн таъкид кард, азбаски ваксина ба тарзи мушаххаси табобат омода нашудааст, омадани мавҷи дуюми беморӣ ҳатто баъди фавқулода поин рафтани омори гирифторон воқеӣ аст. Дар ҳамин ҳол мутахассисони Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба мақомоти Тоҷикистон тавсия доданд, ки меъёри фосилагирии иҷтимоиро шадидан риоя кунанд. Талаботе, ки ба қавли ҳамкорони мо аз телевизиони Настоящее время аз ҷониби сокинон ба назар гирифта намешавад. Каюмар Сиятом гузоришро тақдим мекунад. Ҳар рӯз дар Тоҷикистон расман даҳҳо нафар ба бемории COVID-19 гирифтор мешаванд, вале мақомоти Тоҷикистон карантин ҷорӣ накарданд. Бинобар ин сокинон дар кӯчаву нақлиёти мусофирбар озод равуо мекунанд ва мушоҳида мешавад, ки кам касе фосилаи иҷтимоӣ ё дурӣ аз якдигарро риоя мекунад. Аз тарси ҷарима нашудан бисёриҳо талош мекунанд, ки дар берун ниқоби тиббӣ дошта бошанд, аммо фосилаи байни одамон дар кӯчаву хиёбон ва бозорҳо дар аксар маврид риоят намешавад. Сокинон мегӯянд, ин аз бепарвоӣ нест, балки онҳо маҷбуранд. Ҳаво дар Душанбе 35 дараҷа гарм аст ва пиёда гаштан зери офтоби сӯзон ғайриимкон аст. Мардум барои рафтан ба кору бозор аз нақлиёти ҷамъиятӣ, аз ҷумла автобусу троллейбусҳо истифода мекунанд. Ним соат шуда автобус сеждат каистем. И қадер омадан одам зиёд шуда мегӯяд, толпа ҷамъ мешавад. Масалан, и дистанция гирифтаву нашуд, вирус халосшавӣ нест худ монда. Ронандаҳо чанд бор гап мезананд, мегӯянд, ки ҳамин хел, лекин намекунем охи. Бисёр мешинанд, бисёр мешинанд, бисёр мегиранд, раҳда мешинанд. Ронандагони нақлиёти мусофирбари шаҳр мегӯянд, пайваста ба мусофирон риояи фосилаи иҷтимоиро таъкид мекунанд, вале мардум ба ҳарфашон гӯш намедиҳанд. Хат кашидагиам. Бега мере, меган карта биёре. Халқ дар берун истодагиай, ҳашт мошинай. Барои надоштани ниқоби тиббӣ дар кишвар ҷарима пешбинӣ шудааст, аммо барои риоя накардани фосила ҳушдор ё муҷозоте пешбинӣ нашудааст. Чаро мақомоти кишвар тавсияҳои Созмони Ҷаҳонии Тандурустиро ба таври интихобӣ иҷро мекунанд? Вазорати тандурустӣ дар ин бора ба хабарнигорон шарҳе надод. Дар ин ниҳод танҳо гуфтанд, ки масъалаи муҷозот барои риоя накардани фосилаи иҷтимоӣ то ҳоло нест. Ҳар хабар гузорише ки мо вобаста ба ковид дар сомонаҳо ё ки дар ба воситаи телевизион манзури бинанда ё ки хонанда мегардонем, ҳатман дар ҳамон охири ҳамон матн як бор гап мезанем. Ҳамин талаботҳо чия? Ҳамин фосилаи байни дигар, шустани дастон. Мақомоти Тоҷикистон ҳар рӯз аз кам шудани шумораи гирифторони ковид-19 хабар медиҳанд. Ин таъкиду изҳороти мақомот ҳам боис шуд, ки мардум дигар гӯшанишинӣ ё хонанишиниро тарк кунанд ва аз хона ба берун бароянд. Аммо аксар мутахассисону пизишкон аз он нигаронанд, ки ин вазъ метавонад ба мавҷи дуввум ё хуруҷи дубораи беморӣ сабаб шавад. Сокинони деҳае дар ноҳияи Восе солҳост, ки ташналаб мегарданд. Болои сӯхтан намакоб, пандемияи коронавирус на танҳо кашонидани обро ба ин рӯсто ба таъхир гузошт, бар зами он аз обе, ки ҳамсояҳояшон медоданд, маҳрум намуд. Маҳмудҷон Раҳматзода ва Амриддин Олимов беобии сокинонро ба навор гирифтанд. Пандемияи коронавируси нав қисме аз сокинони деҳаи Ғелоти поёни ноҳияи Восеро аз оби ошомиданӣ маҳрум кардааст. Сокинони ин деҳа мегӯянд, ки пеш аз пандемия онҳо обро аз рӯстои ҳамсоя мекашониданд, аммо баъди паҳн шудани вирус бештари сокинон дари ҳавлияшонро ба рӯи онҳо бастанд. Шамсия Табарова 11 сол боз дар ин деҳа ба сар мебарад, аммо аз оби ошомиданӣ танқисӣ мекашад. Мӯй намекунанд, мегӯям мо ҳам гулак дорем, мо ҳам зиндагӣ дорем, шум касал наёрен, ҳар шумо дар ферма, дар микроб, дар вирус шиштагиен, мега хитон бихезен, хитон об бикашен, касал чира ифлосира ба хонаҳои моро наёрен, мега якта об дар ҳастай дар ҳами гузари мо, аммо пастияни намеояв, бо ҳами вақте ки худаш бушка пур мекунад, худаш як кор дига мекунад, наметавон бо ҳам овани кайнам хеле ягон чорабинӣ шава, баъд дарша ба пушти мемона, баъд ова гирифтанӣ мемонад. Бошандагони деҳаи Ғелоти поён мегӯянд, ки ба деҳаи онҳо қубурҳои обгузар кашида шудааст, вале ҳанӯз об надоранд. Сарвинисо Шералиева, сокини дигари ин деҳа, мегӯяд ду фарзанди маъюб дорад ва гоҳо маҷбур мешавад, ки онҳоро танҳо гузошта ба об равад. Ба ҷамоат, ба вакило, ба ноҳия муроҷиат мекунем, ба мо ҳеҷ кас дастгирӣ намекунад. Дар ҳавлиҳои сокинони ин рӯсто чоҳҳои калони об дида мешавад, аммо сокинон мегӯянд оби ин чоҳҳо барои кишту кор аст ва барои нӯшидан мутобиқ нест. Оқиламо Давлатова, сокини дигар, мегӯяд, ки кандани чоҳ дар ҳавлӣ ба хонаашон мусибат овард. Дар ҳавлӣ мо чаҳ кандем. Мутаассифона ҳамин сол фарзанди мо, як фарзанди 3 сола дар чаҳ зад мурд. Дар ҷамоати Худоё Раҷабов ҳам мушкилоти беобии ҳудуди 100 хоҷагии деҳаи Ғелоти поёнро тасдиқ карданд. Масъулони ҷамоат гуфтанд, 40 000 доллар барои кашонидани об тариқи лоиҳаи чарогоҳҳо ба ин деҳа ҷудо шудааст, аммо бо сабаби пандемияи коронавирус кори лоиҳа ҳанӯз оғоз нашудааст. Зимнан дар Тоҷикистон мисли сокинони деҳаи Ғелоти поён садҳо ҳазор нафар ба оби поки ошомиданӣ дастрасӣ надоранд. Ҳукумати Тоҷикистон гуфтааст, ки дар тӯли як даҳсолаи гузашта барои иҷрои тарҳи барномаҳои вобаста ба таъмини обу обёрӣ тақрибан 1 миллиарду 648 миллион доллари амрикоӣ маблағгузорӣ кардааст, аммо ҳанӯз ҳам 30 дарсади аҳолӣ аз наҳру рудхонаҳое об мегиранд, ки метавонад олуда ва дорои ангезаҳои бемориҳои сироятӣ бошад. Ва додгоҳи вилояти Суғд як сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро бо гуноҳи куштани духтари хурдсол ва модараш ба 22 соли зиндон маҳкум кардааст. Мақомот мегӯянд, Парвизҷон Сайфиддиновро ба куштори ҳамсари бародар ва духтари хурдсоли ӯ гунаҳкор донистанд. Тафсилоти ин хабарро метавонед дар вебсайти мо пайдо кунед. Инҷо барномаи ахбори имрӯзро ба поён мерасонем. То мулоқоти баъдӣ, азизон, дар ҳафтаи нав. Шумо метавонед шабонарӯзӣ хабарҳои тозаро аз вебсайти Радиои Озодӣ бихонед зери нишони cw.ozodi.org. Агар мехоҳед гузоришҳои рӯз ва ҷолибро тамошо кунед, пас ба Озодӣ Видео, канали махсуси мо дар Ютуб биравед. Дар 2 рӯзи оянда бароятон, бинандагони азиз, истироҳати хуб мехоҳем ва умедворем, рӯзу рӯзгоратон хуш мешавад. Ва то барномаи навбатӣ дар ҳафтаи нав, Худо нигаҳдоратон.